салом дӯстон, хуш омадед ба видеои мо дар бораи маросими супоридани туби тиллоии соли 2024. Ин чорабинӣ ҳамеша диққати миллионҳо мухлисони футболро дар саросари ҷаҳон ҷалб мекунад. Аммо ин сол маросим бо гардишҳои ғайричашмдош ва моҷароҳо гузашт. Яке аз сенсатсияҳои асосӣ намудани намояндагони Реал Мадрид буд. Клубе ки ҳамеша ҷузъи ҷудонашавандаи чунин чорабиниҳо буд, ин дафъа қарор дод ки маросимро дар Париж байкот кунад. Сабаби ин қарор норозигии Реал аз интихоби ташкилкунандагон ва ба гуфти овозҳо беадолатӣ дар тақсими ҷоизаҳо буд. Ин қадам баҳсҳои зиёдеро дар ҷомеаи футбол ба миён овард ва бисёриҳо савол медиҳанд ки чунин ихтилофот дар оянда ба обрӯи ҷоиза чӣ гуна таъсир мерасонанд. Агар шумо хоҳед ки дар бораи он ки кӣ дар паси пардаҳои маросим рӯй медиҳад ва чӣ гуна гапу чапо дар ҷоҳони футбол инкишоф меёбанд бештар маълумот гиред, ҳатман ба канали телеграми мо назар кунед. Дирӯз мо ҳамаи хабарҳо ва овозҳои марбут ба ҷоми тиллоиро фаъолан равшан кардем ва идома медиҳем ки шуморо аз рӯйдодҳои тозатарин бохабар кунем. ссилкаи телеграм канал дар описияни ин видео. Имрӯз мо ба таври муфассал дар бораи маросим суҳбат мекунем. Ҳамаи ҷанбаҳои онро муҳокима мекунем ва албатта мухлисони Манчестеру Юнайтедро бо як хабари аъло шод хоҳем кард ки шуморо бетараф намегузорад. бо мо бимонед то ки аз ҳама ҷолибтаринро аз даст надиҳед. дӯстон, сарпарасти видеои мо ширкати X мебошад. дар он ҷамъовақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накардаанд метавонанд дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст орад. ссилкаи зарурӣ дар комментарияи ин видео. дишаб дар Париж дар театри машҳури Шатле маросими интизории супоридани туби тиллои 2024 баргузор шуд. Ин чорабинӣ ки ҳар сол таваҷҷӯҳи тамоми ҷаҳони футболро ҷалб мекунад, бори дигар аҳамияти худро таздиқ кард. ниҳоятгари Манчестер Сити ва тими миллии Испания Родри соҳиби ин ҷоизаи орзушуда гардид ва сеюмин футболбози испанӣ дар таърих шуд ки ба ин ҷоиза мушарраф шудааст. пеш аз ӯ аз испаниё танҳо Алфредо Ди Стефано ва Луис Суарес Мирамонтес туби тиллоӣ бурда буданд. ин пирӯзӣ на танҳо як триумфи шахсӣ Родри, балки ба дастоварди бузурге барои тамоми футболи испанӣ, махсусан барои нимҳимоятгарон ки кори онҳо аксар вақт дар таи соя мемонанд, табдил ёфт. Родри пирӯзии худро ба ҳамаи он футболбозони испанӣ ки ин ҷоизаро сазовор буданд, аммо онро нагирифтанд, бахшид. ӯ қайд кард ки махсусан нимҳимоятгарон ба монанди Иньеста, Хави ва Бускетс саҳми бузург дар рушди футбол гузоштанд. дар ҳоле ки Родри пирӯзии худро ҷашн мегирифт, Винисиус Жуниор ки ҷои дуюмро ишғол кард, азми худро барои дар оянда бештар саъю кӯшиш кардан изҳор дошт. поёми ӯ дар шабакаҳои иҷтимоӣ нишон дод ки ӯ омодааст 10 маротиба сахттар кор кунад то рӯзе беҳтарин шавад. ғайр аз ин маросим бо дигар ҷоизаҳои муҳим низ ёдовар шуд. Ламин Ямал аз Барселона ҳамчун беҳтарин бозингари ҷавон шинохта шуд ва Копа трофи гирифт. Карло Анчелотти унвони мураббии солро гирифт ва Реал Мадрид беҳтарин клуби ҷаҳон эълон шуд. Гарри Кен ва Килиан Мбаппе миёни худ ҷоизаи Герд Мюллерро тақсим карданд ва Эмилиано Мартинес ҳамчун беҳтарин дарвозабон трофеи Яшинро гирифт. пас дӯстони азиз, имрӯз мехоҳам фикрҳои худро дар бораи маросими супоридани туби тиллои 2024 ба шумо нақл кунам. албатта Родри ин номест ки акнун имрӯз дар забони ҳама аст. ба назари ман пирӯзии ӯ пирӯзии ҳақиқӣ барои ҳамаи нимҳимоятгарон аст ки аксар вақт дар сояи ҳамкорони ҳамлавии худ мемонанд. ин ҷавон воқеан ин ҷоизаро сазовор буд ва дастовардҳои ӯ дар ин мавсим худи худро нишон медиҳад. чемпионати Англия, чемпионати ҷаҳони клубҳо, суперҷоми УЕФА ва албатта пирӯзӣ дар Евро 2024. аммо медонед, ман аз суханони Родри махсусан мутаассир шудам ки пирӯзии худро ба футболи испанӣ ва ҳамаи нимҳимоятгароне ки ин ҷоизаро сазовор буданд бахшид. ин воқеан таъсирбахш аст ва нишон медиҳад ки ӯ нақши худро дар майдон чӣ қадар қадр мекунад. дар мавриди Винисиус Жуниор вокуниши ӯ ба ҷои дуюм низ сазовори таваҷҷӯҳ аст. азму талоши ӯ барои беҳтар шудан ин чизест ки чемпионҳои ҳақиқиро фарқ мекунад. ман боварӣ дорам ки дар оянда мо ҳанӯз борҳо дар бораи муваффақиятҳои ӯ мешунавем. ман наметавонам Ламин Ямалро ки Копа трофиро гирифт ёдовар нашавам. ин ҷавон ояндаи футбол аст ва бозии ӯ барои Барселона ва тими миллии Испания ин чизест ки воқеан фавқулода мебошад. дар синни 17 солагӣ ӯ аллакай чунин пухтагӣ ва маҳоратро дар майдон нишон медиҳад. Карло Анчелотти ҳамчун мураббии сол ин бешубҳа сазовор аст. саҳми ӯ дар муваффақиятҳои Реалро наметавон қадр накард ва албатта эътирофи Реал ҳамчун
беҳтарин клуби ҷаҳон ин анҷоми мантиқии ин соли футболӣ мебошад. Ва ниҳоят Мбаппе ва Кейн ки ҷоизаи Герд Мюллерро тақсим карданд, ин дуэтест ки аз онҳо мо ҳамеша тамошо дар майдонро интизорем ва Эмилиано Мартинес ки трофеи яшинро гирифт исбот кард ки дарвозабонҳо низ метавонанд қаҳрамонони ҳақиқӣ бошанд. Пас ин шом дар Париж пур аз эҳсосот ва энергия буд. Ин чорабинӣ бори дигар нишон дод ки футбол на танҳо бозӣ аст, балки як фарҳанг ва як қисми муҳими ҳаёти миллионҳо одамон дар саросари ҷаҳон. Ҳар як ҷоиза, ҳар як сухан ва ҳар як лаҳза дар ин маросим ба мо ёдрас мекунад ки чӣ гуна футбол метавонад одамонро муттаҳид кунад ва ба онҳо илҳом бахшад. ҳоло мо метавонем интизор шавем ки мавсими оянда чӣ гуна хоҳад буд. оё Родри метавонад муваффақияти худро такрор кунад? оё Винисиус Жуниор ба қуллаҳои нав мерасад? оё дигар ситораҳои ҷавон ба мисли Ламин Ямал метавонанд ба умеди мо ҷавобгӯ бошанд? танҳо вақт нишон хоҳад дошт. аммо як чиз аниқ аст, футбол ҳамеша моро бо лаҳзаҳои фаромӯшнашаванда шод хоҳад кард ва дар маркази он мардону заноне хоҳанд буд ки ба ин бозӣ дилу ҷон бахшиданд. шумо дӯстон дар бораи ин маросими скандалӣ чӣ фикр доред? Родри сазовор буд ё ин ки не? ва борои чӣ дигар кас бояд туби тиллоиро мегирифт? андешаи худро дар комментария нависед. ин барои мо хеле муҳим аст. Эрик тен Хаг Манчестер Юнайтедро тарк кард ва ин рӯйдод дар ҷоҳони футбол мавҷи муҳокимаҳоро ба вуҷуд меорад. мутахассиси нидерландӣ ки дар моҳи апрели соли 2022 клубро сарварӣ кард, ба даста ду ҷои муҳим овард: ҷоми Лигаи Англисӣ ва ҷоми Англия. аммо мавсими ҳозира барои Манчестер Юнайтед номуваффақ аст. даста дар ҷои 4-думи Премер Лигаи Англия қарор гирифта, ҳамагӣ 11 хол дар 9 даҳрро ба даст овардааст. шикасти охирин аз Вест Хэм барои роҳбарияти клуб охирин қатра шуд. тааҷҷубовар нест ки дар дохили Юнайтед кайҳо саволҳо дар бораи ояндаи Тенхак садо мемедоданд. қарор дар бораи барканории кайҳо пухта расид, аммо татбиқи он ба сабаби набудани ивазкунандаи равшан тӯл кашид. мураббии муваққатӣ Руд ван Нистерлой таъин шудааст ва дар байни номзадҳо ба вазифаи доимӣ номҳои мутахассисон ба монанди Хави ва Рубен Аморим муҳокима мешавад. дар ҳоле ки гуфтушунидҳо бо Аморим дар марҳилаи анҷомёбӣ қарор доранд, Хави низ ҳамчун варианти эҳтимолӣ баррасӣ мешавад. вазъият дар клуб пуртаниш боқӣ мемонад, аммо мухлисон умедворанд ки мураббии нав метавонад Манчестер Юнайтедро ба қуллаҳои баланд баргардонад. Эрик тен Хаг Манчестер Юнайтедро тарк кард. тавре мегӯянд ҳанӯз одат накарда будем ба ҳузури ӯ ки аллакай видео мекунем. Тен Хаг бо умедҳои бузург ба клуб омад ва ҳатто чанд ҷомро ба даст овард. аммо мутаассифона мавсими ҳозира номуваффақ буд. даста дар ҷои 14 қарор дорад ва мухлисон аллакай фаромӯш карданд ки ғалабаҳо чӣ гунаанд. мураббии муваққатӣ Руд ван Нистерлой таъин шуд ва ин ҷолиб аст, зеро ӯ ҳамчун ҳамлагари пешина медонад ки чӣ гуна голҳоро занад. умедворем ки ӯ метавонад ин донишро ба даста нишон диҳад. дар уфуқ номҳои Хави ва Рубен Аморим намуддор мешаванд. Хави аллакай либоси Манчестер Юнайтедро дар тани писараш мепӯшонад ва Рубен Аморим барои гуфтушунидҳо омода мешавад. муҳим он аст ки мураббии нав тавонад ба даста ҳаёти нав бахшад ва онро ба мавқеи пешсаф дар Премер Лигаи Англия баргардонад. танҳо интизор шудан ва ба беҳтарин умед бастан боқӣ мемонад. ба ҳамин тамом боридарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обунаш шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.